салом алейкум аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 10 октябри соли 2022 аст ва ман ҳозир қарор дорам дар шаҳри турсунзода дар боғи ҳоҷи ғуломҷон ака. ва ин наворе ки мебинем аз ин боғ навори охирон аст ба гумонам, чунки мавсим тамом шуда истодааст ва ҳамаи ангурҳоро чинда фурӯхтанд ёки халадирӣ кардан. ва мо ҳозир қарор дорем аз ҳамин дарахти кишмиши беҳамто, аз ҳамин дарахт ду дарахташ мондааст, якта инҷа, яктаро унҷа. ва ҳамин кишмиш то чӣ дараҷа пухта омада, то чӣ дараҷа нағзи хушрӯй шудааст, ман ба шумо нишон диҳам ва калониша як характеристика диҳам. ва бинед ман ҳамин ангури кишмиши беҳамто ва ман ҳозир хушрӯйгии зебогии ангурро бинед ва ман ҳозир ду донаашро мечинаму дар дастам мегирам, 4 донаашро мечинам ва шумо дар ҳамин дасти ман бинед ки чиқадар ин ангури зебо, ангури мевакалон бинед. ангурҳояшро чӣ хел калон ва аз ин ҳам калон ҳам ҳаст, аз ин ҳам калонҳояш ҳаст. аз ин калонҳояш ҳам ҳаст ки чини ангушт аст. ина бинед, ина ман ҳамин омадам, аз ин ман соягӣ мавиз карда истодаам ва худо хоҳад мавизашро ба шумо нишон медиҳам. ва инро ман аз инҷо гузашта ба шумо нишон дода натонистам ки гузарамам, ба шумо нишон надиҳам, чунки инро дида ҳаваси одам мекунад ки боғҳои аз ҳамин ангур боғ кунем. айни ҳол маро Ӯзбекистон даъват карда истоданд ки аз ҳамин шартнома баста аз ҳамин ангур дар онҳо бурда пайванд кунем. худо хоҳад хай дар Ӯзбекистон ҳам мекунем, чунки ин хай тиҷорат аст. ва ба шумо боз чӣ гӯям, хай ман ҳозир якташро мебурам, дарунашро бинед ва боз якташро мехӯрам, мебинем чӣ хел шудааст. ҳозир ман инро бурам ва мана чӣ хеле ки бибинед дона надорад. ҷаноби олӣ як ҳафта пеш омада дида таъриф карда рафтагӣ буданд, аҳсан гуфтагӣ буданд. дар боғи ғуломҷон ин ангурҳо ба пуррагӣ пухтаанд. медонед чӣ қадар ба роҳат мехӯред инро. ангури бениҳоят приятный, роҳат, ширин не, турш не, ҳамин мӯътадил аст ки ниҳоят инро ба роҳат мехӯред. бисёр ангури хуб будааст ва мо пушаймон нестем ки ман шахсан пушаймон нестам ки $10,000 як қаламчашро аз худи Америка овардам ва пушаймон нестам аз ин кори кардагиам ки дар Тоҷикистон ин хел ангурро ман паҳн карда тонистам ки халқи мо, деҳқони мо соҳиби пул мешавад, соҳиби як баракат мешавад. ҳамдиёрони азиз, аз ин ангур ман ниҳолаашро кардам. тахминан 200 дона аст, бисёр нест. аллакай одамо харида истодаанд. кадоми якум ки харид успед кат мехарад, хай боз успед накардагиҳо, наёфтагиҳо, дарёфт накардагиҳо бо соли дига бо навда мекунем, бо ниҳол мекунем, бо мефурӯшем ва ягон 100 донаи дига мондагӣ аст дар дасти ман. харидор кадоме бошад марҳамат муроҷиат кунад, аз ҳамин кишмиш дар хонааш кунаду роҳат карда хӯраду мавиз кунад ва бениҳоят кори хуб мешавад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.